Салом мухлисони футбол. Имрӯз навори мо дар бораи қувва хоҳад буд. Қуввае ки одамонро зинда нигоҳ медорад. Қуввае ки Жоржиня Родригес ва Роналду ба ҳам медиҳанд. Ва албатта қувваи муҳаббат байни онҳо. Жоржиня бо амали анҷом додааш дили миллионҳоро ба худ ҷалб кард. ҳодисаи аҷибе дар ҳаёти ӯ рух дод ки имрӯз ҳамаашро содда карда мефаҳмонем. Бароҳат шинеду тамошо кунед. ҳаёти Роналду чӣ гуна мегузарад? болои сари онҳо на ҳамеша абрӣ аст, чӣ хеле ки ба назари аксари мардум метобад. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тун шуда истодаанд. На ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. хуб, мо дар бораи кори аҷиби Родригес, зиёрати ҷои муқаддаси Фотима ва чӣ рабт доштани ин корҳо дар оилаашонро гап мезанем. Жоржиня Родригес чӣ кор кард ки дили миллионҳоро ба худ ҷалб кард? Ана гап дар сари чӣ аст? Жоржиня аввалин татуи худро кардааст ки маънояш барои ӯ бузург будааст. ӯ ин корро ба хотири фарзанди аз даст додааш кардааст. Жоржиня то ҳол барои фарзанди навзодаш ки аз дунё гузашт ғам мехӯрад ва ҳамеша дар зеҳнаш аст. ӯ бо нақш додани парҳои парранда дар дасташ хост аз фарзандаш нишонае дар худ бимонад. ҳамсари Роналду ин корро вақте кард ки дар ҷашни будустонаш дар Мадрид қарор дошт. ин татуро нақшовари машҳуре кардааст. худи Жоржиня ҷараёни ин корро дар сомонаи интернетиаш нашр карда буд. шумо аз кори дигари анҷом додаи ҳамсари Роналду бештар ҳайрон мешавед. Жоржиня Родригес ба хулосае омад ки макони муқаддаси Фотима дар Португалияро зиёрат кунад. дар ин бора расонаҳо хабарҳои зиёде нашр карда буданд. ӯ бо зиёраткунандагон ҳамроҳ шуда мисли дигарон ибодат кард. ин ҳама рӯйдодҳоро дар инстаграми худ нашр карда талаб кардааст ки бароҳи ман равшанӣ биде. наворе ки аз он ҷо баромад нишон медиҳад ки ӯ танҳо набудааст. ҳамсари Роналдуро ду муҳофизи бузургҷӯсаи оилаашон, Серхио ва Хорхе Ромеро ва рӯзноманигорон низ ҳамроҳӣ кардаанд. баъзе аз журналистони он маҳал навиштаанд ки ӯ ин корро барои серияи нави худ дар Netflix бо номи Ман Жоржиня кардааст. он филм аз моҳи январ пешкаши тамошобинон шудааст ки дар бораи аз сахтиҳои ҳаёт то ба ҳамсари Роналдо шуданаш нишон дода шудааст. ҳама чиз монанди тахминҳо хуб набуданд. хейтирон Жоржиняро барои аксаш ҳамла карданд. ҳозир мефаҳмем. Жоржиня Родригес либоси рангаш сафедро интихоб карда ба зиёрат рафта будааст ки маънои покизагӣ ва рӯҳонӣ буданро доштааст. ҳамчун нишони эҳтиром ва садоқат ӯ дар сар рӯймоле ҳам ба сар карда будааст. хай баъд чӣ? рӯймоли кардаи Жоржиня истеҳсоли Шанел буд ки аз сангҳои қиматбаҳо ва ду ҳарфи 3 нишона дошт. нархашро мехоҳед донед? чун ин модел аз қадимтарҳо ба шумор меравад, ба осонӣ дар сомонаҳои мағоза пайдо кардан мумкин аст ки нархаш €380 мебошад. баҳсҳои сару либоси сафеди Жоржино дар ҳамон ҷо хотима наёфт. ҳамсари Роналду бо шакли классикӣ интихоби либос кард ки барои ҷойҳои муқаддас он қадар мувофиқ набудааст. ҳамчунин ҷуздони сафеди дастонаш нуқрагин ки нархаш €10782 гуфта шудааст дар дасташ будааст. хетирон ҳатто ба пойафзоли пӯшидаи ӯ аҳамият додаанд. ба гуфтаи онҳо ин модел тақрибан €510 арзиш дорад. хулосаи гап одамоне ки Жоржиняро бад мебинанд нархи либосҳои ӯро ба €17000 баробар кардаанд. онҳо қайд карданд ки ҷои муқаддасе ки дар Португалия ҳаст барои ибодати одамон будааст, на барои худнишондиҳӣ. Жоржиня кӯшиш кард ки ба критикаю гапҳои қабеҳи мардум аҳамият надиҳад ва аз кори кардааш пушаймон ҳам нест. ин бори аввал нест ки Жоржиня шахси ба дин эҳтиром доштанашро нишон додааст. дар серияҳои аввали Ман Жоржиня ӯ як ҷои муқаддаси зодгоҳашро ки дар Испания мебошад зиёрат меравад. ба ҷуз филм ҳамчунин дар сомонаҳои худаш низ аксҳои ин маконро барои мухлисонаш пост карда буд. акнун биёед бинем ки Белаи навзод чӣ хел аст. ҳамсари Роналду аксҳои ӯро гузошта чунин навиштааст: Бела Эсмералда баракати бузурги ман. ана ин гуна бо меҳрубонӣ кӯдаки худро ба ҷаҳониён нишон додааст. Жоржиня модари ғамхору вақти зиёд бо фарзандонаш гузаронданро дӯст медорад ва инро пинҳон намекунад. новобаста аз сахтие ки оилаи Роналду соли гузашта дошт, онҳо ба сӯи орзуҳои худ равонанду зиндагиро бо пастию баландиаш дӯст медоранд.
шумо ҳам зиндагиро дӯст доред ва аз чизҳои доштаатон шукр кунед. Аз бадӣ ба дигарон касе тангаи тилло ба даст наовардааст. Футболро дӯст доред ва бо футбародорон бимонед. Хайр дӯстон.